деволое ки мебинем масалан ҳамаи ҳамин меҳнатай, ҳамаи ҳамин кӯшиша, ҳамаи ҳамин деволои таърихия дар 5-6-7 таърихи умумӣ, таърихи ҳуқуқ, ҳамаи ҳамин деволо вуҷуд дорад. агар ҳаминро ки дастгирӣ накунанд, болои ҳаминро агар мо маҳкам накунем, аллакай ин деволо айбайн меравад. ин деволо поёноша шура хӯрдагиаст. ҳамин мақсад мебинем ҳамин поёне ҳамё шураанд, агар чанде бақувват метавад ҳамин шурае ҳамаи ҳамин. лекин агар ҳамаи ҳаминро ки мо напӯшонем, ин деволо айбайн меравад. масалан мо бояд ҳаминро болои ҳаминро пӯшонем ки ҳамин басифат шавад. чӣ қадар мардуми дигар шаҳрам ки омад ҳамин деволҳоро бибинанд, бигӯ ҳақиқатан да ҳамиё таърихшонро дӯст медоштанд. ин таърихи мо, таърихи халқи тоҷик ай ҳамин шинохта мешавад. ина ҳамие ки ҳамиам ай ҳамин сафолои ҳамин ҳамин 6-7 ҳамин ҳамиое ки мебинед ай ҳамин асри 6-7 ҳамиёро мо ҷамъ карда ба ҳамун хотире ки ҳамиё айбайн нараванд, чунки мо ҳамиё ки айбайн рафт, чунки мо аз байн рафтем. миллати тоҷик моро ба ҳамин таърих мо мешиносанд. агарчанде бобиёмон, падаромон ҳама таърихшинос буданд, таърих ҳуқуқшинос буданд. масалан мо ҳам бигзор дастгирӣ кунем, ҳамиро обод кунем. аз байн ки рафт, мо аллакай дар байни мардум ношинос мешавем. мо дигар моро миллати тоҷик, миллати таърихшинос ба забон намегиранд.